ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз студияи марказии телевизиони тоҷикистон маъзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид. оғози амалинамоии тарҳи нодири бузургтарин иншооти гидроэнергетикии кишвар, нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва табдили он ба иншооти стратегии давлатӣ қадами устуворе буд, ки бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2008 роҳандозӣ гардид. зиёда аз 18 сол аст, ки корҳои созандагӣ дар ҳама қитъаҳои сохтмонии иншоот дар авҷ буда, майдони сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба рамзи ҳамбастагиву ҳамдилӣ ва иқтидори созандагии мардуми тоҷик табдил ёфтааст. ҳамкорони мо аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти стратегии кишвар гузориш медиҳанд. меҳнати фидокоронаи сохтмончиёну муҳандисони нерӯгоҳи барқи обии Роғун намунаи олии ватандӯстӣ ва садоқатмандӣ аст. дар ин майдони корзор новобаста аз фасли сол, новобаста аз вазъи боду ҳаво, шабонарӯзӣ корҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. тамоми ҷузъиёти корҳои сохтмонӣ то мушкилтарин корҳои бунёдӣ бо масъулияти баланд ва ифтихор анҷом дода мешаванд. заҳмати тасаввурнопазири ин ҷавонмардони шуҷоъро ҳар нафар бояд бо чашми сар бубинад, зеро маҳз дар ин ҷо ватандорӣ, ватансозӣ ва содиқ будан ба халқу ватан мисли оина ҳувайдост. лоиҳаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун лоиҳаи калидии соҳаи энергетика дар Тоҷикистон ва минтақа буда, иншооти стратегии мазкур мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии сифату бехатарӣ ва бо истифода аз технологияи муосир бунёд мегардад. имшабу рӯзҳо дар ҳама қитъаҳои сохтмонии иншооти бузурги аср нерӯгоҳи барқи обии Роғун кор бо ҷӯшу хуруш идома дорад. дар айни замон мо дар қитъаи ядро қарор дорем, яъне қитъаи обногузарон. корҳои тозакунӣ қабати охирон ки дар фасли тиравоҳ аз қабати муҳофизавӣ пӯшонда будем рафта истодааст. кор дар қитъа ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда, аз ҳама лавозимот таъмин ҳастем. корҳои хобондани маводи зонаи 4А аз байни қитъа ба тарафи чап ба охир расид ва васлу нарм кардани зонаҳои гузариш, филтрҳои зонаи 2 ва 3 идома дорад. дар сарбанди нерӯгоҳ дар моҳи апрел дар ҳаҷми 858,056 метри мукааб ва дар маҷмӯъ 44,726,892 метри мукааб мавод хобонида шуд, ки он 56.1% ҳаҷми лоиҳавиро ташкил медиҳад. дар қисмҳои сарбанди нерӯгоҳ дар баробари муҳандисону сохтмончиён, кӯҳнавардон низ шабонарӯзӣ фаъолият карда барои бехатар гардонидани қитъаҳои сохтмонӣ бо симбандии ёнаҳои кӯҳ машғул мебошанд. аз тарафи рости қитъа корҳои сементатсионӣ шурӯъ мешаванд. пеш аз шурӯъ шудан аз сангпораҳои канда мешудагӣ ки дар номусоидаи боду ҳаво монеаи корро ташкил мекунанд, кӯҳнавардон пурра бартараф карда истодааст, сеткаҳои муҳофизатӣ кашида шуда истодааст. дар мавзеи камераи дарвозаҳои нақби сохтмонии қабати 4 корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ пурра иҷро гардиданд. корҳои бетонхобонӣ, арматурбандӣ ва сементатсионӣ бошад аз ҳаҷми умумии 39,984 метри мукааб 39,449 метри мукааб иҷро гардидааст. васлу насби оҳанфулузот бошад аз ҳаҷми умумии 4,691 тонна 4,456 тонна иҷро гардидааст. дар қитъаи дарвозаҳои садамавии нақби сохтмонии қабати 4 муҳандисони соҳибтахассуси ватаниву хориҷӣ таҷҳизоти пуриқтидореро, ки дарвозаҳои садамавиро ба кор медарорад, мавриди санҷиш қарор доданд. айни ҳол дар стаи 4 дарвозаҳои садамавиву дарвозаҳои таъмирӣ қарор дорем. айни ҳол дар ин ҷо корҳои тармими таҷҳизотҳои гидравликӣ ки дарвозаҳоро ба кор медароранд, санҷишу ба кордарории таҷҳизотҳо рафта истодааст. таҷҳизотҳо обанбори нерӯгоҳро захира карда дар ҳолати садамавӣ пур шудани обанбор онро холӣ менамоянд. барои пешгирӣ кардани ҳолатҳои садамавии обанбори МБО Роғун пешбинӣ шудааст.
обқабулкунаки доимӣ яке аз иншооти муҳим аз ҷумлаи иншоотҳои соҳили чапи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба ҳисоб меравад. вазифаи асосии иншооти обқабулкунаки доимӣ ин вобаста ба сатҳи оби обанбор аз се зина ворид намудани об ба нақбҳои обрасон, инчунин мустаҳкам нигоҳ доштани қабати кӯҳпора ва монеъ гардидан ба кӯчиши ҷинсҳои кӯҳӣ баъди бо об пургардидани обанбор мебошад. дар навбати аввал барои ба кор даровардани агрегатҳои рақами 3 ва 4 нақбҳои обрасон аз сатҳи 1152 метр об мегиранд ва вобаста ба ин айни замон дар қисмати даромадгоҳи ин обрасонҳо хобонидани бетони конструктивии каф оғоз гардидааст. дар айни замон дар обқабулкунакҳои агрегати 3-4 қарор дорем ки аз тарози 1148 корҳои арматурбандӣ бетонхобониро сар кардагим. дар ин ҷо корҳои бетонхобонӣ арматурбандӣ аз тарози 1148 то 1156 як қисмиро як қабат бетон хобондаем ва ҳоло бошад арматурбандӣ дар қисми дуюми обқабулкунаки агрегати 4 давом дорад. тамоми намуди масолиҳи сохтмонӣ ки дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун истифода мегардад саривақт дастраси кормандони муҳандисию техникӣ карда мешавад то мутахассисон бо нерӯи тоза раванди сохтмонро вусъат диҳанд. азму талошҳои созандаи ин родмардони ватан барои таъмини ниёзҳои энергетикии кишвар, баланд бардоштани иқтисоди миллӣ, таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ ва ояндаи дурахшони тоҷикистони соҳибистиқлол равона гардидааст. нерӯгоҳи барқи обии Роғун манбаи нури ҳар як хонадон, гармии қалби ҳар як фарди ватан, сарчашмаи иқболу сарбаландии мардуми тоҷик, кафолати рушди босуботи Тоҷикистон мебошад. идомаи барнома дар шаҳри ваҳдат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирҳои ободонӣ вусъат дорад. давоми 4 моҳи соли ҷорӣ дар идомаи ҳамин иқдомҳо дар ҷамоати деҳоти Чуянгарон 5 километр роҳи маҳаллӣ мунфарш карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. бо азму иродаи ватандӯстонаи сокинони роҳи маҳаллии деҳаи Бонгура мутобиқ ба замон гардонида мешавад. ибтикороти аҳли ҷомеаи рӯстои мазкур дар доираи ҳадафҳои созанда ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ роҳандозӣ гардида, бо ин васила рафтуомади сокинону меҳмонон ба деҳа хеле осон хоҳад гашт. давоми 2 рӯз мешавад ки саховатмандон ва ҷавонмардони баруманди деҳа дар иқдоми роҳсозии деҳа саҳмгузорӣ намуда истодаанд. тавассути техникаҳои соҳавӣ дар марҳилаи аввал масофаи 1500 метр роҳи байнидеҳавӣ мунфарш гардида, оянда тадбирҳои роҳсозӣ аз ҷониби сокинон идома дода мешавад. аҳли деҳаи Бонгураи ҷамоати деҳоти Чуянгарон чунин тадбири мунфаршнамоиро яке аз иқдомҳои ободкорона ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ арзёбӣ намуданд. дар деҳаи мазкур дар баробари мунфаршнамоии роҳи маҳаллӣ ҳамчунин якчанд иншооти ҷашнӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. бо саҳми дастаҷамъонаи сокинон аз масофаи 10 000 метр ба деҳа хати нави обрасонӣ оварда шуд. ҳамакнун бо амалӣ намудани чунин тадбири бунёдкорӣ айни замон сокинони деҳа пурра бо оби нӯшокӣ таъмин гардиданд. дар баробари мунфарш намудани роҳи маҳаллӣ сокинон тасмим гирифтанд ки дар оянда қисмати дигари роҳҳои байнидеҳавиро бетонпӯш намуда мутобиқ ба замон намоянд. иттилоъ дода шуд ки давоми соли 2026 бо саҳмгузории сокинон ва ҷавонмардони баруманди 2 деҳаи ҷамоати деҳоти Чуянгарон масофаи 3 километр роҳи маҳаллӣ мунфарш ва 5 километр бетонпӯш карда шуд. ин ҳама ободкориҳоро сокинон аз суботи ҷомеа ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити беҳтари зиндагӣ барои аҳли ҷомеа мешуморанд. маҳмадалӣ Абдукарим, Хайрулло Холмуминзода, Ваҳдат Ахбор. дар шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва рӯзи қӯшинҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҳарбии ватандӯстӣ таҳти унвони «Зимардони ватан мардӣ биомӯз» бо нишони қадршиносӣ аз хизматҳои сарбозону афсароне ки муҳлати хизматашон ба анҷом расидааст ва пазироӣ аз оғози даъвати навбатии ҷавонписарон ба хизмати ватан модар доир шуд. ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад.
зимардони ватан мардӣ биомӯз. Бо ҳамин унвон имрӯз намоиши ҳарбӣ ватандӯстии ҷиҳати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1999-2008 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ доир гардид. ҳамоиши мазкур бо мақсади қадршиносӣ аз хизматҳои сарбозоне ки муҳлати хизматашон ба анҷом мерасад ва пазироӣ аз оғози даъвати навбатии ҷавонписарон ба хизмати ватан модар дар сатҳи баланд гузаронида шуд. дар чорабинии ҷавононе ки дар муҳлати муайян ба хизмати ҳарбӣ тоб оварда обу тоби ҷисмонию равонӣ гирифта бо ифтихору сарфарозӣ дар остонаи хатми ин мактаби мардонагӣ қарор доранд ва рӯзҳои наздик ба назди пайвандону наздикони худ бармегарданд иштирок карданд. гуфта шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ қарзи шармандӣ ба ҳисоб меравад. вазъияти мураккаби ҷаҳони имрӯз аз ҳар фарди бедордил ва ҷавонони бонангу номус тақозо менамояд ки дар самти ҳимояи истиқлоли давлатӣ ва марзу бум аз ҳарвақта дида масъулияти бештар эҳсос намоянд. таъкид гардид ки ҳукумати кишвар барои боз ҳам рушд додан ва фароҳам намудани шароити созгор барои сарбозону афсарони шуҷои ватан пайваста тадбирҳои мақсаднок меандешад. бо назардошти таъмини шароити мусоид дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар сол то сол сафи ихтиёрии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ меафзояд. дар чорабинии сарбозони яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳорати худро бо иҷрои ҷанги тан ба тан намоиш доданд. ҳамзамон машқҳои сафӣ бо силов ва оркестри ҳарбӣ бо иҷрои мусиқои ватандӯстона хотири ҳозиринро шод намуданд. дар ҳамоиш ба як қадор хизматчиёни қушунҳои дохилӣ ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. дар фарҷом бо мақсади болидарӯҳӣ ва таҳкими рӯяи ватандӯстии хизматчиёни ҳарбӣ барномаи фарҳангӣ доир гардид. дар роҳияи вахш дар майдони 2000 гектар заминҳои паҳнгаштаи малах мушоҳида карда шудааст. барои анҷоми саривақтӣ он тадбирҳои лозима роҳандозӣ гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. бо фаро расидани фасли баҳор пайдоиш ва хуруҷи малах дар якчанд минтақаҳои вилояти хатлон боиси нигаронии масъулон ва кишоварзон гардида барои безараргардонӣ ва пешгирии паншавии он чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вилояти хатлон ситоди махсус ташкил гардида барои несту нобуд намудани ин ҳашароти зараррасон дар мавзеъҳое ки хуруҷи малах ба қайд гирифта шудааст тадбирҳои саривақтӣ роҳандозӣ мегарданд. аз соли 2005 инҷониб ҳамин чарогоҳода малах маракашӣ зур карда кам беш талафот дода истода буд. вақти охир оиди ин масъала мо коркар кардем. соли гузашта 7000 гектар коркар карда бошем. имсол мана мавсими нав сар шуда бошад. зиёда аз 2000 гектар мушоҳида карда шуд. 1900 гектар коркар карда шуд. бояд гуфт ки ҷиҳати пурзур намудани мубориза бар зидди ин ҳашароти зараррасон дар ноҳияи вахш сокинони маҳаллӣ, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва филиали муассисаи давлатии мубориза бар зидди малах дар вилояти хатлон бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ва истифода аз зархимикатҳо дар талу теппаҳо тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намуда истодаанд. маҳаллҳои аҳолинишин даст умуман малах набуромадааст имсол. имсол як кори дигар кардем ки ҳар сол агар моҳи апрел коркарда сар карда бошем имсол мо коркар ба муқобили малах коркарро аз 9 март сар карда буромадагиша безарар гардонда истодем. яке аз масъалаҳои муҳими рӯз вусъат додани муборизаи муташаккилона бар зидди малах ба шумор рафта мувофиқи маълумоти филиали муассисаи давлатии экспедитсия мубориза бар зидди малах ба ҳолати моҳи апрели соли 2026 дар ноҳияи вахш дар майдони 2000 гектар паҳн гардидани малахи марокашӣ муайян карда шудааст. ҷое ки мо коркар карда истодем аз ҷои кишоварзӣ 40-50 километр дур аст. мо ҳаракат мекунем ки умуман унҷо ба наздик нашавад, на фақат зироатҳои кишоварзӣ балки ҳамин алафҳои табиӣ ҳам зарар набинад. мардум коркар карда шудааст. то ин ҷониб аз ҷониби мутахассисон 1900 гектар заминҳои чарогоҳ
کارکرد کیمیاوی گردیده مشاهدهچیان موضعهای خروج ملخ را معین و کارکرد نموده ایستادند. جهت پیشگیری پنشوی ملخ در برابر ستاد عمل کننده، خواجگی‌های دهقانی نیز همروزه در تل و تپه‌های اطراف زمین‌های کورم تدبیرهای بی‌ضررگردانی را انجام می‌دهند. طبق ارزیابی متخصصان در منطقه‌های معین گردیده مرحله دومی خروج ملخ بی‌ضرر کرده شده ایستاده است. در این زمینه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه در همکاری با ستاد دائم عمل کننده فعالیت خود را جانب نموده بهر نیست و نابود کردن این حشرات ضرررسان تدبیرهای مشخص را عملی میکنند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه وخش، اخبار. موضوع دیگر در پارک صنعتی اینواتسیونی ناحیه دروازه پرورش قلفینای در شرایط گرمخانه خوب برآ مانده شده، حاصل نوکی در آن فراوان است. همکاران ما راجع به وضع امروزه پرورش قلفینای در شرایط گرمخانه گزارش نموده است. солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди соҳаи саноат эълон гардида дар давоми 5 соли охир дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон корхонаҳои зиёди саноатӣ бунёд гардида ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот баланд рафта истодааст. бо дар назардошти рушди соҳаи саноати вилоят дар ҳар як шаҳру ноҳияҳои вилоят парки саноатии технологӣ бунёд гардида истодааст. парки саноатии инноватсионии ноҳияи дарвоз яке аз манбаъҳои бузурги истеҳсолӣ дар вилоят маҳсуб ёфта дар ин ҷо дар баробари коркарди ашёи хуми маҳаллӣ як корхонаи муштараки Тоҷикистон ва Корея ба парвариш ва истеҳсоли қулфинай дар шароити гармхона машғул мебошад. дар Тоҷикистон низ ба парвариши он диққати зарурӣ дода шуда аз рӯи таҳлили кишоварзон дар парки технологӣ парвариши қулфинай ба матлаб мувофиқ дониста шуда маҳсулоти он дар ноҳия ва берун аз он маъруф ва бозоргир мебошад. пеш аз он ки ба ин кор машғул шавем дар якҷоягӣ бо мутахассисони Кореяи ҷанубӣ کار کردیم و از تکنولوژی اونها برخوردار شدیم و حاضر ما در اساس هم تکنولوژی اونها کار میکنیم. гарбхона дар ноҳияи дарвоз бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз буда шароити мувофиқ барои нашунамои қулфинай фароҳам оварда шудааст. дар гарбхона аз усулҳои пешрафта ба мисли обёрии қатрагӣ ва танзими ҳарорат истифода мешавад. ин имконият медиҳад ки растанӣ дар тамоми фаслиҳои сол парвариш ёфта ҳосили фаровон ба бор меоварад. кишоварзони ноҳияи дарвоз давоми чанд соли охир бо гирифтани ҳосили дилхоҳ ба як қатор муваффақиятҳо ноил гардиданд, чунки иқлими ин ноҳия гарм буда деҳқонон метавонанд ба парвариши чӣ маҳсулоти кишоварзӣ ва маҳсулоти сабзавотӣ таваҷҷӯҳи бештар равона намоянд, зеро аз ҳосили ба даст оварда ҳам риску рӯзии худро беҳтар намуда, ҳам фаъолияти соҳибкориро равнақ медиҳанд. тавре маълум гашт айни ҳол дар тамоми ҷаҳон 6 нави қулфинай мавҷуд мебошад ки 3 нави он ба шароити гармхонаи ноҳияи дарвоз мутобиқ кунонда шудааст. дар назар аст барои мутобиқ намудани навъҳои дигар шароит мусоид оварда шуда дар содироти қулфинай ба хориҷи кишвар имкониятҳои нав фароҳам оварда хоҳанд шуд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи дарвоз, ахбор. дар хоҷагии чорводории бобои Шарифбек маъракаи ҷамъоварии хӯроки чорво бо истифодаи самараноки техникаҳои муосир идома дорад. ҳамзамон кишоварзон бо такя ба таҷрибаи ғанӣ ва ҷорӣ намудани усулҳои нави парваришу нигоҳдории чорво дар афзоиши истеҳсоли гӯшту шир ва таъмини бозори истеъмоли кишвар нақши муҳим мегузоранд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. боронҳои пайдарпай ва таъмини намӣ ба нашунамои алафҳои табиӣ замина гузошта, хоҷагидорон бо истифода аз ҳавои мусоид захираи хӯроки чорворо барзиёд таъмин карда истодаанд. масъулини хоҷагии чорводории бобои Шарифбек ҷиҳати саривақту беталаф вондоштани хӯроки чорво, захира намудани он ва барои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2026-2027 тадбирҳои зарурӣ меандешанд. аҳли заҳмат бо истифода аз тамоми имкониятҳои мавҷуда ва ҷалби техника маъракаи дарави бедаро вусъат бахшида истодаанд. саривақт ҷамъоварии хӯроки чорво аз омодагии техника ва мошинолот вобаста аст. аҳли заҳмат ҳамасола аз заминҳои хоҷагӣ 6 маротиба беда, дара ва захира менамоянд. бо баланд бардоштани сифати хӯрок маҳсулнокии чорво зиёд карда мешавад. хоҷагидорон асосан ба сифати зот аҳамият дода беҳтарин зотҳои мутобиқгаштаи чорворо ки дорои потенсиали баланди маҳсулнокӣ аст парвариш мекунанд. маъракаи захиракунии тарбедаро сар карде ва ҳаво чӣ ки ба ҳама чорводорон маълум аст, ҳавои баҳор хеле номусоид аст. чорводорон метавонанд юнушкаро инчунин як рӯз дарав кунанд ва дар
муддати 24 соат метавонанд ки ғун доранд ва тарбеда дар чаҳҳо хобонанд. хӯроки серғизову чораҳои сермаҳсул ба афзоиши гӯшту шир дар ин хоҷагӣ мусоидат намудааст. хоҷагидорон талош доранд дар ҷумҳурӣ бо заминагузорӣ ба рушди минбаъдаи чорводорӣ, дар зиёд кардани истеҳсоли гӯшту шир ва қонеъсозии талаботи бозори истеъмолӣ бо ин намуди маҳсулот нақши муҳим дошта бошанд. ҳолати воқеӣ нишон медиҳад ки дар ин ҷо технологияи нави парвариш ва нигоҳубини насл истифода мегардад ки барои нигоҳубини гӯсола муҳим аст. дар баробари парвариши чораҳои калони хушкзод дар ин хоҷагӣ беҳтарин гӯсфандони зоти ҳисорӣ парвариш карда мешаванд. мавсими наслгирӣ дар ин хоҷагӣ бо муваффақият анҷом ёфта, аз ҳисоби зиёд намудани чорваи хушкзод сифати ирсии зот беҳтар гардонида мешавад. хоҷагидорон азм доранд ки бо ин роҳ дар парваришу афзоиштиҳии гӯсфандони хушкзоду баландмаҳсул нақши худро гузоранд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед. хайр.